Ассалому алайкум дӯстон, маъзам тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Агентства ТВ. Имрӯз 28 июн 2026 сол якчанд хонаҳои ҷамъкарда, якчанд квартираҳои равонкардара ҷамъгир кардем, монтаж мекунем, пешниҳод мекунем, тамошо кунем. Бачаҳо азиз, дар канал подписатсия кунед, дар видео лайк кунед, айки ҷо чизе дар кора комментария кунед. Худо хоҳад мо ёфта навотон мекунем. Бачаҳо ҳамин канал баҳри шумо дӯстон. иншоалло ки дар канал хонаҳо ҳаррӯза савдо мешава, ҳаррӯза қабул мекунем. рафти тамошои навор комментария кунед, айки ҷо чизе дар кора нависед, наворро мо шурӯъ мекунем. бачаҳо азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал шудаги бачаҳо азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментария дар омада. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ равон кардан дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, яъне ки Душанберо нигоҳ мекуна, гардиши Миста қарор дорад. доми мо дӯстон 13 этажай. ҳамин хонае ки ма дар равон кардан дар этажи 7 қарор дорад. се хонагаҳай 60 квадратай. арзишиш 370,000 сомон. дута рақам дасти WhatsApp дар рӯи экрани шумо. таи дом парковка мешава мега. дӯстон, доми замонавиай. и тараф дар рафтум рости гап як рӯз пеш, бовар кунед, ҷошам ҷои зурай. доми 13 этаж, этажи 7, 370,000, 60 квадрат. бачаҳо, беҳтарин вариантай, айдаст натен. барои любителои Нива Шевролет я мошинча 2004 сол ноҳияи Воседай, 32,000 сум арзиш, бензини холӣ, коробкаш механика, пробегаш хеле гаштагӣ. алиши ба ягон чипи мусо боша алиш мекунем. утилизатсия документ дора мега. рақамҳои WhatsApp-шон, имошон дар рӯи экрани шумо. дӯстон, 32,000 да ниваи тоза ҳақ мехарен. марҳамат, шанса айдаст натен. бачаҳо азиз, дӯстои меҳрубон, мо дар гиҷоем Душанбе, яъне ки назди бозори Кушонёнда қарор дорем. дӯстон, духонагаҳай 6 сотиқ заминай, 620,000 сомон арзиш. марҳамат, 6 сотиқ духона. дута рақам дасти WhatsApp дар рӯи экрани шумо. мактаб, масҷид, бозор пеш шуда. ҳуҷҷатош 100%. алиши ба ягон сексия алиш мекунанд. 620,000 сомонӣ иншоалло бо муомила дорад. марҳамат, занг зад, боқимонда маълумоташа бигирен, навора тамошо кунед.
дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар Душанбе назди поликлиникаи нав, Душанбе ноҳияи рӯдакии поликлиникаи нав, мо тарафи дом мерем. Анами домда, анами этажда хонаи мо қарор дорад. Духонагаҳай 45-13 квадратай, ремонту дараҷаи олӣ 450 000 мега. ҳуҷҷатҳо шартнома. рақамҳои дастӣ WhatsApp дар рӯи экрани шумо боқимонда маълумотша мегиред. Пеши мактаб, масҷид, садикда қарор дорад. дӯстон 450 000 да 45-13 квадрата метонен бихарен. марҳамат, занг занед. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар ҳамин дом қарор дорад. доме ки мисол ман навор мекунам 13 этажай. хонаи мо дар этажи 6 қарор дорад, назди поликлиникаи навдай. шаҳри Душанбе, ноҳияи рӯдакии поликлиникаи нав, духонагаҳи 59 квадратай 350 000 мега. шумо наворро тамошо кунед. як фикр дабин. рақамҳои соҳибхона дар рӯи экрани шумо WhatsApp шуда баъдан занг занед. дӯстон, баҳодури азиз, анами домда мо боз хонаи фурӯшӣ дорем. ин дом дар ки ҷое? Дар ноҳияи рӯдакӣ, дар Душанбе, дар повороти мис қарор дорад. доми 10 этажа. хонаи мо дар этажи 4, духонагаи 48 метри квадрата 480 000 сомонияй. навора бинен, ремонтҳои хонаро бинен. рақамҳои дастӣ WhatsApp дар рӯи экрани шумоай. видеоро тамошо кунед, баъдан маъқул боша агар занг занед. дӯстои азиз, мо дар ноҳияи восеъ кӯчаи Умари Хайёмда қарор дорем. яъне ки наздик ба райони восеъ. 4 сотиқай, 4 хонаҳай 430 000 сум нархаш бо муомила. дӯстон, хонаҳо бо семенблок бардоштагӣ. ҳавли ҳамин ҳолат. ина таги дароза, ҳавли стяжка, обши 4 дар хона. видеоро тамошо кунед. маъқул боша рақамҳои соҳибхона дар рӯи экрани шумо WhatsApp занг занед, маслиҳат кунем бигиремш.
дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград, духонагаи 49 квадрата, доми 16 этажа, хонаи мо дар этажи 16-ум, арзиш 397 000 сомонӣ. ду та рақам дар рӯи экрани шумо. ҳардуи хонаҳо тирезадор, хонаи зал 3 ба 5,5, хонаи хоб 3 ба 4,5, кухни 270 ба 3,30, баня 220 ба 1,40, ҳоҷатхона 1,5 квадрат, калидорш 4,5 квадрат, кухни, баня, ҳоҷатхона ҳамаш отдельни. хона дорои об свети доимӣ 397 000 сомонӣ. марамат навора тамошо кунед. маъқул бошад занг зад бигиренаш. дӯстои азиз, мо дар ноҳияи восеъ деҳаи Шобикада қарор дорем. лаби роҳ. нигоҳ кунем бачаҳо навора. 4 дар хона, 6 сотиқ замин, 430 000 сомонияй. ҳавли ҳамвор, дарахтони мевадиҳанда, об свети доимӣ. лаби роҳ, деҳаи Шобика, ноҳияи восеъ. рақамҳои дастӣ ватсап рӯи экрани шумо. навора тамошо кунед. хона маъқул шуд, занг зад пурсон шуд бачаҳои азиз. бардори азиз, генератори фурӯшӣ равон кардан ки ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки дар Кӯйбеши Пешина. истеҳсоли итальянски тозаи мега 15 киловаттаи бачаҳои азиз. нархаш 25 000 сомония. иншоалло боз савдо мешавад. рақамҳои ватсап дар экрани шумо. кадомитон эҳтиёҷ ба генератори арзон оригинали тоза дорен? марҳамат дӯстон, 15 киловаттаи 25 000 сум бо муомила мешавад азиз. марҳамат дӯстони азиз, боз як хонаи дигар дар ноҳияи восеъ деҳаи Шобика, 368 000 сомон, 6 сотиқ замин, 3 дар хона. ман навора тамош мисол нигоҳ кунем. ман навора мақсад видео мекунам, хонара навор мекунам. рафти видеода мефаҳмем ки хона кадом ҳолат, кадом состояние қарор дорад бачаҳои азиз. 6 сотиқа, 3 хонага, об свет, ҳавли ҳамвор, ошхона, анҷомхона, кухни, баня, баракагай. аз ҳамин хона то шоҳроҳи восеъ Кулоба дӯстон 1 километр тақрибан роҳ. деҳаи Шобикае ки ҳастани мардам миям моҳӣ хӯрда меравад бачаҳо. хулоса дӯстон, чизе ки буд навор кардем, пешниҳодтон кардем. навори мо дӯстон ҷанбаст шид. лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментара кунед. зиндаву сарвалом бошед бачаҳои азиз.